Боз ҳам мо қарор дорем дар клиникаи Оғузмед. Мӯи сар бурмад, имрӯз хушхабар аст, то охира тамошо кунед эфира. Хуб, бародаро, мо либос мепӯшем, оператсия медроем. Биё. Мо оператсия медроем, то охира тамошо кунед. Хоҳиш мекунем, ҳар касе ки медроед, дар рӯи экран ду бор бизанед, лайк шавад. Ман хушхабарро ба шумо расонам. Мардуми шаҳри Санкт-Петербург, всё, да? Поехали, бисмилла. Мардуми шаҳри Санкт-Петербург, мо қарор дорем дар Ҳоҷибу дар ширкати Оғузмед. Раҳмати Худо барои дастгиритон. Ширкати Оғузмед боз. Добрый день. Тоже вы красавчик для себя, да? Хорошо. Бародари азиз, ина имрӯз ҳам мо ҷарроҳӣ дорем. Аллоҳ ҳидоятат кунад, бит. Аллоҳ ҳидоят мекунад, бародарон. Ина ба ҳазур бачахча чӣ мекунад? Бачаҳои азиз, хуб ҳастед, тинҷӣ? Нигаҳ кунед, имрӯз мо дар ҷарроҳӣ қарор дорем. Дар шаҳри Санкт-Петербург боз ҳам ҷарроҳӣ. Илтимос, дар рӯи экран ду бор бизанед, лайк бисёр шавад. Ба диққат гӯш кунед. Ҳар нафаре ки мӯи сар меояд мечаспонад, ина ранги мо красавчик мешавад. Дар киҷо? Дар шаҳри Санкт-Петербург. Хуб, мақсад, баъзеҳо намедонанд, дар Москва вазъият безебрангай, туғри? Москва 140 000 ай. Ай Москва ба Питера 2000 билет мегирӣ, дар поезд меёй, бо 2000 мера, 4000. Зато ту 35, 36 ҳазор чӣ кор мекунӣ? Брат, напиши там номер, там ютубе. 35, 36 ҳазор ту эконом мекунӣ. Меёй, 5 соат вақт намегирад, бо дар поезд сувор мешавӣ, меравӣ. Ҳар нафаре дар шаҳри Санкт-Петербург, дар шаҳри Санкт-Петербург меояд, ҳами хеле мӯи сар мечаспонад, 100 000. Агар 140 000 бошад дар Москва, айнои ман гап мезадӣ, 20 000 скидка мекунад, дар иҷа 40 000 мекунад. Ба кадом хотир? Дар иҷа скидкаш калоне, ки иҷа клиент кам доранд, ба ҳамон хотир мехоҳанд, ки мардумро исм кашанд. Потоки Москва бисёр ай. Хуб, не терапия. Мо дар ҷарроҳӣ ҳастем. Бародаро, ина ҷарроҳӣ рафта истай. Какое метро у нас? Владимирский. Метро Владимирский. Ба Худо аз бар. Бародаро, илтимос, дар рӯи экран ду бор бизанед. Мӯи сар, бале, мӯи сар есть. Всё, да? Да. Номер написали. Хуб. Хуб, бародарои азиз, ҳар нафаре ки мехоҳад, всё, ҳар нафаре ки мехоҳад бидроя, ҳамроҳи мо суҳбат кунад оиди ҳамин мӯи сар, ягон саволу ҷавоб дорад, ман ссылкаи эфира дар чӣ мепартом? Телеграм. Телеграм Бобоҷон 88 2600 подписчик дорад. Бобоҷон 88 намебуред, ҳамҷо бидоред, под ссылка бидоред, суҳбат кунед. Алҳамдулилла, хуб ҳастед, тинҷӣ? Хуб, мебуроя ҳамин мӯй часпонд. Э, бародар, ина бурмада. Ҳамин мӯи сари кали мана киё дошт? Ина мӯи сар дорам, прическа. Инаҷа, бародаро, ҳар рӯз омада истодиям. Кадмед ки мехо дар Дубай, Ӯзбекистон, дар Россия бошад, Казан, Уфа, Москва, Санкт-Петербург, дар ҳамаи ҳамин шаҳрҳо ҳастанд. Ҳамаи ҳамин шаҳрҳо як рақам дорад. Мефаҳмед? Бале, гарантиш қатъия, бародар, гарантиш қатъия. Бале, гарантия дорам. Не, мӯи сарчаспонӣ убол нест, дар ҳолате ки аз худа дар худа мегиранд, мемонанд. Ман ду уламо, ду олими барҷастаи замони худмона занг задам, иншоалло видеошо имрӯз мепартом. Нархаш ай 70 000 то 140 000. Агар ки полный лысый бошӣ, дар ҳамин Питер ҳозир акция калон кардагим, 100 000. Не, меброя, мӯи сар меброя, полностью меброя, баланд мешавад. Яъне 2 рӯз пеш паст буд, ин ҳозир бубинӣ, бародарам, чанд қа баланд шуд уже. Яъне амалаш хуб аст. Ман дар ҷарроҳием, дар ҷарроҳӣ, бале. Дар Москва 120 000 мекунанд, яъне ки 20 000 скидка мекунанд. Дар иҷа 40 000 скидка мекунанд. На, оператсия рафтаистем, доктор бародарам унҷа ҳаста. Ки ягон савол боша, ҳаста инҷа, бародар. Яъне 40 000 фоида мекунӣ, дар байни як рӯз меои, мера 40 000 кӣ метиҳад? Алайкум салом ва раҳматулло. Бале, мӯи сар биромад, бародаро. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Чокар яке Ҳасанҷон, хуб ҳастед, тинҷӣ? Ай, мо болои сар рехта, қариб кал шид. Қариб кал шида бошад, зангшон занед. Дигар намеоем Москва, меом, иншоалло. Еще больше. Размер есть. Вот тогда билет. Вот эти откуда берете вы? Вайбер сразу. Нет. Закаж. А, Порвался. Нет, все нормально. Это хотел спросить. Потому что мне вот я перчатка куплю, почем берете? Ну, по-разному. 400, 500 рублей. 500 рублей пачка? Некоторые, но они по Это дешевле, я знаю. 250, по-моему. Их я до 200 тоже найду. Вот эти просто мне. Эти, потому что они внутри очень легко одеваются. Видишь, вот такой. Да, да, Да. Потому что это для медицины, для хиджама, я хиджамист, я массаж, да, я массажист. Это хорошо, чем эти синие. Да. Бародаро, 5000 графт чанд сум мешавад, намедонам, зангшон занем. Ин рақамо дар поён навиштагиам. Салам, Ӯзбекистон, Ӯзбекистон, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Салому алайкум ва раҳмат. Алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ, бародаро. Асли кал хуб набуд, офтоб мебиромад мардум. Худованд кам кам шукр мекунем. Саломат бошед, бародар. Хуб, бародаро, чӣ хабаре, ака мегӯй? Хуш хушхабар ҳаме ки барои мӯи сари часпондан дар Питер бичаспонӣ, 40 000 скидка чӣ мекунанд? 40 000 скидка ҳаст. Ина ҷарроҳӣ. Алайкум салом ва раҳмати худо, бародаро. Ман даиҷа, ака, адресошо пурра мефаҳмон. Метро Владимирский омадӣ, занг бизан, дар пеши метро ай. Ҳамин рақамҳои поён навиштӣ, рақамҳо дар поён ҳастанд. Унаҳа занг зани, ҳамаша мегӯям, иншоалло. Салом алейкум. Здесь я посижу, а то там русский. Там русский сидит, чтобы я здесь, я здесь. А то сейчас это русский, потом, чтобы ничего лишнего не говорить. Вдруг на нервы не стоят на душе. Я поговорю с братьями. Иҷа девонахона нест, иҷа ҷои Чиай яъне ҷарроҳихона. Бародаро, илтимос, дар рӯи экран ду бор лайк бизанед, лайк мешавад, одам бисёртар бидрояд. Бародаро, ягон кас агар бихоҳад, ки ягон саволу ҷавоб дошта бошад, дар чӣ бидрояд? Дар ҳами эфири мо ссылка ш дар Телеграм Бобоҷон 88, бидроед, суҳбат кунем. Аллоҳ ҳидоят мекунад. Реально меоӣ, яъне иштирок кардесум дар ҷарроҳӣ, ина мӯи сар результат дар хидмат. Ба чӣ қадар як хеле мафкурат пастая, ки ба худо ҳайрони шумо мешавам. Аллоҳ ҳидоятон кунад. Чанд бор оператсия мекунӣ? Вобаста аз чанд қадари сарат калай. Барои мӯи инҷа савол дода: ака, миноксидил хуба ё ки пересадка волос? Албатта, пересадка волос. Миноксидил аслан барои ришай, барои ҳамиҷояко. Бобоҷон, фарбӣ шидай, номерои коркунӣ ай шуштани телефон. Нафаҳмидам, бародар. Фаҳмидам, мега фарбӣ шидай. Салом, бобоҷон, куҷодаи? Ман шаҳри Санкт Петербургм. Бачаҳое, ки дина мехостед, ки пеши ман биёед шаҳри Санкт Петербург барои ҳамин пересадка волос, имрӯз хушхабаре: биёед, номнавис кунед, яъне 100 000-а, дер накунед. А так 140 000-а, 40 000. Ба хотире ки ман ҳамҷо омадам, худам реклама дорам ба бародари азиз, чӣ кор кардем? Шуморо яъне 40 000-и скидка кардем. Биёед, ҳозир аи скидка истифода баред. Мақсад, шахсое, ки дар Москва ҳастед, вақтун мақсад ҳастай, метавонед ку ба ҳари ба дили пур биёед. Поезд 2000 меояд, 2000 меравад, зато ту сиву чанд ҳазор чӣ мекунӣ? Захира мекунӣ. Ман аҳамият чун наметиҳам, одамо мутаассифона ҳамаш намефаҳманд, яъне ҳамаро розӣ кардан имкон нопазир аст. Омин. Саид Назаров, саломат бошӣ, бародар. Хуб, Таҷриба ТВ, Аллоҳ ҳидоятат кунад. Ягон гапи сахтат нагӯ, бо хафа наша, бародар. Ё ман намехоҳам гапи зиёд занам. Ака Бобоҷон, лангари ку? Лангари дар Москва чанд вақт баъд баланд мешавад? Ина ман дар 2 моҳ, бародаро, бурма, дар 2 моҳ бо ман як бор трош. Мӯи сара бераҳмаш. Бале, Бобоҷон, номат агар чёрный да бошад, нарави Тоҷикистон мешавад. И чёрный ша ҳамун юристое, ки ман пайвастагишм, ҳаморо занг бизанем, чун суҳбат мекунем. Бале, мӯи сар мебурояд, бародаро, ина мӯи сар буромадаест. Ман ҳозир дар ҷарроҳихонаи ҳамун ҷоям, бародаро. Ҳаррӯза бачаҳо ҳамҷа ҷарроҳӣ кардастен, яъне ки мӯи сар часпондастен. Бале, барномаи Муҳаммад Юсуф додарчаро дастгирӣ кунем, иншоалло. Барномаҳои мо давом дорад, ҳаракат мекунем. Чанд хабам баланд мешавад? Дар 2 моҳ уже бурмадана полный сар мекунад. Оли ман ай 100% 10% чи бурмада, оли 90% ки мебурояд, барое ки айвех дута сета зардак зардак ғавса. Номерошон дар поён мондага: 904 604 85 70, бародаро. Ай 70 000 то 140 000-а сар мешавад, аммо ҳар касе ҳозир дар Питера скидка и калон, 30 000, 40 000 скидка шон кардаистанд. Салому алайкум. Салому алайкум раҳматулло. Маъруф, Маъруф кала гуфтааст. Маъруф вай худаш накунад, ман чӣ кор кунам? Вай маҷбур карда намешавад. Не, сара сӯза намезанад. Номерои худат гап зан. Зинда бошӣ, одами хуби, дар барномаҳот ман ҳақорат дашном намешавам. Аллоҳ ҳамаи моро ба рост ҳидоят кунад. Саломат бошӣ, Абдураҳмон Фарид Фархуддин. Хуб, бачаҳои Челябинск бошанд, бачаҳои Челябинск, илтимос, ина ман рақами ҳамун бачаҳоро дода будам. Ҳамон бачаи Челябинск будагӣ омад, наомад, ягон кас медонад? Лысый мешавад? Шахсе гуфтааст, падари ман мӯи сараш полный лысый мешавад. Биё, агар ҳамин тарафи пасаш Яъне ми донорский зона мегӯянд. Агар ҳаминҷа ғафс боша, яъне пишти сар метуна биёяд. Агар иҷаш набоша, наметуна. Лучше сум сарф накуна, ин намекунанш ё. Яъне ки аз ҳамин ҷа мегиранд. Ай риш, ай тай каш, ай дигар ҷоҳо гирифта монда намешавад. Кал боши, проблема. Мега ки дар паспорт кал бошӣ, иҷа мух часпонда бошӣ, проблема намешавад? Не. Аллоҳ ҳидоят мекунад. Ака, мегӯм, ту вақтшон ошиқ будӣ, зинда бошӣ, ширин. Ошиқӣ ҳама када ё ошиқӣ ҳама кадагия. Мегӯянд, ошиқ шудам ба хушқадам, гоҳе худам, гоҳе дадам. Ака, билет каҷ арзон мешавад? Нафаҳмидам. Сума меша ду бор спор? Бале, сума ду бор, се бор меспорӣ. Дараб сума поли намеспорӣ, бародаро. Не, сари маъруфам часм. Гарчанде ки шуморо дашном мекунанд, шумо дашном намекунед. Ин тарбияи ахлоқи шуморо нишон медиҳад. Як вақте як кас мана дашном мекунад, ҳамиҷа зан, модар, фарқ надорад, чӣ ҳақорат мекунад. Якумаш ки гуноҳи мана мегирад, дар ҳолате ман гуноҳ надорам, туҳмат мекунад, ҳақорат мекунад. Дуюмаш ки барои як аблаҳ, як ахмақ, як ҷоҳил, яъне ҷоҳил як одаме ки аз ахлоқи инсонӣ дур ҳастай, нодон ҳастай. Ҳамиҷа мисол мегӯям, мана алҳамдулиллоҳ қариб 1000, 2000 тамошо дора, ё ки баъдтарам тамошо мекунад, эфир паҳн мешавад. Ҳама як аз зан душном мекунад, ман зан вая душном карда, модар душном карда наметунам. Барое ки ба ӯ ровни вая якам пас намефурам, баъдан иҷа шахсҳое ҳастанд ки мана гӯш мекунанд, модаро, падаро, ман барои як паданала чида, ман паданала намешавам, душном кунам ки дигаро бишнаванд. Мефаҳмед? Ака, чанд бор пересадка волос кардан дар кор? Ҳар сол бояд оператсия кунӣ? Не, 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 як бор мекунӣ, бародаро. Агар ки мисол сар полный лысый бошад, ду этап мекунӣ, 2 моҳ баъд як бор мекунӣ, 5 соатӣ меравад, тамом. Хуб, чӣ мехоҳӣ? Чӣ чӣ намехоҳам? Кори хуб мени. Раҳмат худо, ака, саломат бош. Ассалому, ака, як зани 33сола ҷои кор надорам. Мада ёрдам карда метонен, агар кор ёбем, ба хотири Аллоҳ. Азизова Асия, агар ки патенти Подмосква дошта бошӣ, хоҳиш мекунам, ба корхонаи мана занг бизан, ман шуморо кор меёбам. Раҳмат ба сабртон. Саломат бошед. Аллоҳ нигаҳбон бошад, бародари азиз, бобои ҳоҷӣ, бобоҷон. Саломат бошед, Рамиз Алгафаров. Бародари шаҳри Санкт Петербург, хоҳиш мекунам, кадмет ки имконият доре, ягон савол доре, биёе. Ҳозир шанси калон аст барои мардуме ки кал ҳастанд, мехоҳанд ки тари ман мӯғ бироранд, ба дили пур биёе, бародаро. Ина ман дар ҳамин ҷарроҳихона, дар ҷои оператсия меом, суҳбат кунем, номнавистон кунем. Яъне ки сума дар она меспорӣ, 100 000 боша, 50 000-шо меспорӣ, 50 000-шо баъд меспорӣ. Ба ҳамон хотир ин масъалаҳоро ҷиддӣ бифаҳме. Скидкаи калони, аксияи калони, 40 000-ам дар қадри раҳ партагӣ нест. Салом, айноми Маҳмад Ёқуб, алайкум салом. Силтавхона чӣ шид? Аллоҳ ҳидоят кунад, Таҷриба ТВ, Аллоҳ ҳидоятат кунад. Аз уғочи ту ҳамин гапҳои қабеҳ наистесодӣ, биё, гапи ганда нагӯ. Салом алейкум, Челябинск чӣ шуд аэропорт? Ман бегаи ӯ аэропорта Челябинск одам ёфтам, номро ёфтам, додам шу, гуфтам, занг бизанед, бигирам, биёрам ту. Ба ҳамон хотир мегӯм, агар он бачаҳои Челябинск дар эфир бошанд, илтимос, дарои, мо бифаҳмем чӣ гап шид. Чӣ хабари хиш буд, нав омадам, бародаро. Шахсоне ки хабари хиш, мӯи сартон кал ҳастай, яъне аксияи калон аз номи бобоҷон 20% буд, ҳозир 40%, 50%. Агар ки сарат, бародаро, да 140 000 мешид, ҳозир 100 000 месупорӣ. Ман фақат дар шаҳри Санкт Петербург, дар Москва не, дар Москва ҳам 20 000 арзон мекунам, 15 000. Дар Питер кадомет бошӣ, Питер ё ки ай Москва бошӣ, ҳозир вақт набошад, номнавис ки Питер биём, 2 соат дар поезд, 2000 дар поезд метӣ, меёй, бо мерай, зато сию чанд ҳазор ту скидка чӣ мекунӣ, ба хата эконом мекунӣ. Салом алейкум, мо пешниҳод кардем, мегӯянд, ай синаи 23сола боло оператсия мекунанд. Не, ай 16 сола, 18 сола сар мешавад. Салом алейкум, бобоҷон ҳоҷӣ, як ҷиян дорум, мӯи сараш кале, ҳами гарантӣ дора, бародар? Ина гаранти худам, гаранти мӯи сарам ина, бародаро, бурмада худам омадам дар инҷа. Барои чӣ ман инҷа омадам? Ман гуфтам, мӯи сари ман буроя, ман меом, шуморо реклама мекунам. Ина ман шиштагӣ реклама дорам, рекламаи живои худам. Биёед, сарма потрогать кунам, пощупать кунам. Ака, дигар номера пересадка, ака, дигар намереза. Не, не, бародаро, ба дили пур хоҳиш мекунам, дар рӯи экран ду бор бизани, ҳамин лайк бисёртар шава, бародаро. Чи больше 10 лет все люди врёшь, обманщик. Спасибо, Алимаҳмад Раҳимов. Азизо, Асия дар кадом шаҳр? Москва. Мардора залал надора? Не, и залал надора, бародарҷон. Салом алейкум, бобоҷон. Ҳамун хонаи да Иванова ба чи телефона намебардора? Хонаи Ивановаро фурӯхтанд, ҳозир як хонаи дига ҳаста дар Сафонова. Ман имрӯз мепартом дар Сафон. Ҳамакаса хуш омадед. Амина, салом алейкум. Ҳоҷи, обши чанд сум мешавад? Вобаста ба кали сартай, мумкин 20 000 шавад, 30 000 шавад. Агар и қакат бошад, айта 100 000 ё 70 000 намегирам, мумкин дар 10 000 ростш мекунанд. Хуб, Аллоҳ ҳама мо корҳои хайр диҳад, ҷомаи амал пӯшона, омин. Саломат бошед. Рамиз, кадом тараф даид? Ман дар какой метро, брат? Да, метро Владимирский. Я вот с братом, вот врача, сижу здесь, поговорим. Брат, вот операция, все он проводит, все этого. Бародар врач қати мо шиштагӣ, ҳозир мӯи сари вай ҳамаша ҷобаҷо кард, ӯ духтарако часпонда истодиям. Салом алейкум, номи бачаҳои чормағзак. Алейкум салом, бачаҳои чормағзак. Бобоҷон, то прическа накунӣ, ҳисоб нест. Хуб, майли, хуб, иншоалло, оли прическара мекунам, ҳоли бесте шумо неки моҳра ба ака. Дар ҷои сари кал ай мӯи ай ҷо мегирам, мечаспам? Ай тарафи паси сар, аз тарафи паси сар, аз ягон ҷои дигар, тарафи паси сар, донорский зона ай, тамом. Аз риш канда часпонда наметавон, ай тай каш, ай мӯи бадан, ай ягон ҷо ё донорский шо намекунам. Занг шом бизанед, м 904 604 85 70, дар поён навиштаги, ҳамиёра занг бизанед. Ман намедонам чанд сум мешавад. Вай мега сарта сурат бигир, мепартоз, мепартоз, халос. Хуб, номерои посольства дар кор, дар ҳамун Гугл бизанед, номер телефон посольства Таҷикистон мебирояд. Маҳмади Куба шинохтӣ? Маҳмад Ёқуба шинохтӣ? Намедонам. Чӣ кор нура пулопост тигр, худо ҳидоят кун. Ёвон бародар, ҳаматон хуш омадед. Номерои больницара парто. Номерои больница дар поён уна навиштагӣ, ина пересадка волос навиштагӣ ку, 904 604 85 70. Ина занг зани, аз номи бобоҷон 88 гап занед. Дар Питер роз 40 000 арзун. Номере закрепить кардагианд. Сари ман нимаш мӯй надорад, мешида боша соз ката. Э, бародар, ин ҳами сари ман кал буд, ёд дорӣ? Киҳе дар больница? Ман худам ҳозир дар больницаам, инами худам ҳамиҷаам. Биёй, бародаро, Санкт Петербург ҳамиҷа биёй, ман худам ҳозир дар Питерам. Ака ҳоҷӣ, як шонаи беҳтарин аз ман подарка барои прическа кардан. Гап нест, Рамиз, саломат бошед. Тамом, тамом. Ака, меган, шаш мӯи сар бухарӣ, якта подарка, роста? Бародар, намедонам сура. Ман дар Челябинск, дар Челябинск, бачаҳое ки дина дар Челябинск буданд, дар аэропорт як семья паспортша гум карда буд, хай, зану гудакша роҳӣ карданд, вайш монда буд. Мо номери таксиёро бегаи додем, шу занг задан назадан, ба он хотир мегӯм, чӣ шид? Ҳоҷӣ, пурс, ҳамонҳоро сари сафеда лечение карда мешавад? Сари сафеда сиёҳ карда наметавонам, бародаро. Агар пушти сарат сиёҳ бошад, бигиранд, инҷа бизананд, сиёҳ шавад. Хоб, ака, ҷавоб тиҳед. Документ надорам, корда намегирам. Бародаро, хоҳиш мекунам, кадмет ҳуҷҷат надоре, граница пересекать кунед, чикор кунед? Илтимос, хоҳиш мекунам, граница пересекать кунед, документ кунед. Документ як рӯз, 2 рӯз, 3 рӯз мегардӣ, як ҳаёт ба тарс. Граница пересекать, медонӣ, як қинтаракай, аммо зато беташвиш мегардӣ. Ман расход накардам, бародаро, ман блогерам, ман рекламашон кардам, ман бепул ғалтид. Ман гуфтам, ки ман ҳамин мӯи сарим бурам, реклама. Ина омадам дар дарни больница, дар ҷарроҳихонашон рекламаи живой кардаистам. Биёй, ба дили. Ассалому алайкум, бобоҷон, 45 болаям мешид. Бале, то 70-80 солара дина як мусфеди ирис буд, хато накунам, 70 сола буд. Пули ҳаром қатъи Аллоҳ ҳидоятат кунад, Аллоҳ лаънат кунад ҳаромхӯра ва тамачи. Ака, як бари дига пурсем, ман пешниҳод кардам, мега, ай санаи 23 оператсия мекунам. Бобоҷон, мада донорский зона не позволяет, ай на намешавад, не, ай дигар кас намешавад, ай дигар кас ҳаром мешавад, бародаро, дуруст бифаҳмед. Брат, можно ваш номер, один звонок делать? Мне звонят просто. 8 902 2 2 44 44. Ҳақорат кардан гуноҳе не, ки маҷбурам. Аллоҳ ҳидоят кунад, Мирзо Ҳомид. Мард бошӣ, ҳамин кадмин ҳақорат кунӣ, мард бошӣ, рӯпарӯ бирои гап занӣ. Бародаро, дар рӯи экран хоҳиш мекунам, ду бор бизанед, то лайк шава. Бародаро, хоҳиш мекунам, то мардум бисёртар бидроянд. Хуб, ду бор бизан, лайк мешавам. Бахилӣ накунем, ҷа 200 нафарем. Алло. Салом алейкум, акаҷон. Боз ба 8808 занг задаси. Бахшиш, ман баи занг задам. Хуб астед, тенҷе, акаҷон? Вохӯрда метунем? Хуб, какой метро у нас? Метро Владимирский ам, акаҷон, омада метунӣ? Ҷоро намедонам. Агар акаҷон, ман як соат баъд холӣ мешавам, занг мезанам, ба ҷойро гӯӣ, ман биём, иншоалло. Мешава? Ҳо, биёй ба ҳазур, иншоалло. Майда майда ман як ҷо шиштагӣ макам, биром айҷа. Хуб, акаҷон, салому алейкум. Здесь, а так звонят, я. Хуб, акай ҳоҷӣ, чи чи бачаҳое меган, шонара мо ҳамакаса мехаремаш, барои шона харидан ҷангмон мешавад. Худо хайр нотия. Кемал, алайкум салам ва раҳматулло, Кемал. Ҳозир ҳами представители ҳами медурояд эфир, представителеш медурояд, саволу ҷавоб боше. Фақат одобу ахлоқи тоҷикия фуромӯш накунед. Ҳарчи нанависе, миллати бегуна банд мега, ин қадар пастанд. Ба ҳамн хотир ҳарчи нанависе зиёти, илтимос. Ман ҳозир представителшонро даъват кардам, медурояд, саволу ҷавоб гӯш навед. Алейкум, Бабаджан, доктор. Алейкум салам ва раҳматулло. Как дела, брат? Все хорошо, брат. Ты как? Машаллах, ты тоже конкретно хирургом стал. Да, я работаю, брат. Работать же надо. Как дела у тебя? Все, альхамдулилля. Уже операцию ты можешь делать, брат? Даже? Да, скоро, скоро начинаем, бисмиллах. Я буду научиться. Я открою свою клинику, таджикам буду лечить. Вау, все, брат, хорошо, без проблем. Ты поднимайся, самое главное, брат, ты поднимайся. Иншаллах, бисмиллах, работаем. Мы рядом. Вот, с врачом сидим, вот брат, доктор здесь. А, доктор Вели, саламу алейкум. Как у вас, как здоровье, все хорошо? Да, как у вас? Все, а, все хорошо. Как работа? Бабаджан тоже хирург, да, уже? Да, сейчас ассистент, потом будет хирургом. Да? Gowmy, otmy operasiýaňda indiňmi уже? Häli birinji bolup gelýärler, ikinjini häli nesip boldy ikide. Ha, maşallah, maşallah. Ha, Hudaýa şükür. Кал пишет. Теперь точно не кал. Уже я не кал, уже все, кал нету. Да. Бародаро, ба хотири Худо, дар пеши ҳамин шербача ҳами як бор, ду бор дар рӯи экран бизанед, лайк шавад, то мардум бисёртар Да, бидоранд. Лайк, лайки, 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 газуйте, короче. Брат, здесь много вопросов задают. Вчера я с сестрой разговаривал, он говорит, кто Питер придет, а твой имя. Ha. Не 20 тысяч скидка, 40 тысяч скидка. Вот два, этап, два этапа на 100 А. тысяч, говорит, на Питер можно делать. Я Вау. говорю, точно? Говорит, да. Пусть Нихуя. приходит, говорит. Потому что Москва, нету места, говорит, ну, уже нет сколько. Пусть это люди, которые сейчас в Москве, пусть идут на Питер. 2000 на поезд сюда, 2000 туда. Зато 40, 34 тысячи они на карман уже эконом делают. Бомба Пускай же, приезжают. бомба. Да. Реально, братья, в Москве уже мест нету на этот декабрь, скорее всего. И на январь тоже до 20, скорее всего, уже забронировано. Поэтому кто вот быстро хочет сделать, вот в Питере есть места пока что в декабре. Можете сразу записаться хорошими скидками. Так что газуйте. Кали Бабаджан. Бабаджан теперь не кал. Как будет волосатый, брат, по-таджикски? Прическа. Бабаджан прическа теперь, Бабаджан прическа. Красавчик. Красавчик уже. Алхамдулилла, работаем, работаем. Илтимос, ай худо, так. Говорит, Я, короче, бойтесь не Аллаха. понимаю, Он много говорит, этих он таджикских пишет, пишет. Ай худо битарсед. Он говорит, бойтесь Аллаха, лишнего вы не пишите здесь. А, правильно. Вот так, Ой, да. тоже хирург. Вот Бабаджан хирург, видите, уже все у него. Хирургическая форма готова, может сделать, короче, операции Да, теперь. я был фельдшером, сейчас стал хирургом. Вот. Где в Питере метро, какой? Владимирский. Метро Владимирский, кто есть в Питере, ребята, вот я здесь, живой реклама, вот волос есть, все есть, приходите сейчас, пишите все, вот в метро Владимирский, номер вот здесь закрепили, вот 904 604 85 70, звоните, у них Огузмед один номер, Питер, Санкт-Петербург, это как, Уфе, Казань, Москве, Узбекистан, Дубай. Да, братья. У кого проблемы с лысиной, вот 904 604 85 70, здесь написано номера, на этих номерах есть WhatsApp, сразу можете туда фото головы отправить. Цены, братья, вот так, вот такие цены, от 70 тысяч рублей до 140 тысяч рублей у нас цены. Это получается, если у кого-то большая лысина, там двухэтапная, в этом случае 140 тысяч рублей будет. Но в Питере в этом декабре с мощной скидкой можете сделать. Брат, Поэтому вот покажи мне, номер пожалуйста. Газуйте, братья. Брат, мой голову покажите полностью. Бародаро, нигаҳ кунем, тори сари мана полностью. Полностью показывай, говорит, покажи полностью голову. У меня все Вот. Бомба уже. У него уже первый этап спереди сделан, ну, там уже начинает выходить. Второй этап, вот макушку сделали, там пока что есть время. Вот донорская зона, там уже четко восстанавливается донорская зона. То есть откуда, отсюда берутся волосы, но они уже, видите, восстанавливаются. Поэтому, иншаллах, через полгода Бабаджана будет не узнать. Вот у Брат, я вот скажу, вот этот человек, доктора который тоже сидит, сделанные вот волосы, у смотри, меня вот тоже. это брат, который сидит, вот сидит, вот Кемал, да, брат наш. Вот так покажи, это тоже у него высажен волос. Да, Вот это братья, вот, вот все вот это волосы доктора тоже. пересажены. Смотрите, вот это брата тоже, вот это тоже. Ина ин мӯи сари и бародарам часпондагия, ина бародаро, иам часпондагия, ина маълума, дида суде? А. Ина ҳами часпондагия, гарантия пожизненно. Так что оба лысые, уже волосатые. Здесь вот 96 лайков. Давайте сделаем его 196 вариант. 196 лайков. Просто вот этот нажмите наверх. Вот так просто можно нажимать. Это бесплатно. А нам большой помощь делаете, короче. 97, четко. Давайте еще. Газда. Давай так делаем, так делаем. Сейчас и вот так маленький розыгрыш делаем. Ага. Я вот отвечаю. Если сейчас вот так лайк делают, 500 лайк будет, я просто вот бисмиллах делаю, вот закрою глаза, на кого попадает мой палец, я 5000 сразу закину его. Ва, давайте 500 лайков сделайте, братья, 500. Дар экран бизане, ҳар нафаре ки ҳозир инҷа баъд вақте ҳозир 500 лайк шид, ман мегум бинависе ягон чиз, ягон сухан менависе. Ҳамин дастам дар руд ғалтид, Аллоҳ шоҳид, сразу ҳозир 500 чи дар руд чӣ мекунам? 5000 мепартом. Фаҳмиде суде? Шумо бизанед дар ҳама ҷой, мардум бисёртар шаванд. Яъне ки ҳам кори мо фоида мешавад, ҳам ба шуморо 5000 мепартад. Просто ён бошӣ, шояд доз номи ту ғалта, 5000 меравад. Бисмилло. У меня не позволяет донорская зона. Что делать? Читайте, дайте знать. Братья, если донорская зона не позволяет сделать пересадку, в этом случае никак не можем помочь, братья. Поэтому, если донорки ничего нету, тогда лысина для вас бомбовая прическа. Что сказать больше? Больше нечего Да, вот сказать, это братья. Вопрос. Утро мне был это вопрос, я не смог отвечать, потому что брат Валейкум был. Салам. Вопрос: только верхняя часть головы надо посадить волосы. Сколько это будет стоить? Брат, смотри, здесь номер прикреплен: 904 604 85 70. Туда, брат, отправляешь фото головы с четырех сторон, тебе сразу ответят, сколько тебе надо пересадить, сколько это будет стоить. Поэтому без проблем сюда отправляй, брат. Надо посмотреть, потом могут ответить. Бабаджан, как тебе Питер? Там хорошо, брат? Да, Питер хорошо, здесь непонятно. Я еду, должен одно место, другое место пойти. Оказывается, здесь платная дорога очень много. Я тут вчера на 15 минут, я, чтобы это, все это платный, не платный, да, не понимаю, это Питера. Это получается, это что ли, в мосты, когда переедешь, тогда что ли платные Да, дороги? да, как-то так было, да. Я отсюда, Ага. вот отсюда вчера ехал, оказывается, через платную дорогу 251 место дал, 251, 500 рублей просто на воздух. Не знаю, как пошел туда, я этого не понимаю Ни пока. хрена себе. Кемал вперед. Бародаро, ин 500 лайк шава ҳозир, ҳамин 500 лайк шава ҳозир, ман сразу чикор мекунам? 5000 дар нуми кад медғалта. Ҳозир 500 лайк шава, ман мегӯм, ки бисмиллоҳ, бародаро, бинависе, ягон ягон ҳақорат менависи, садқа меша, ягон бародарӣ менависи, ягон чи менависи, ман дарав чикор мекунам шуморо, дӯстои худо, ҳаминҷа дарав 5000 мепартом, иншоалло. Ҳам кори мо пеш мера, ҳам кори шумо. Бисмиллоҳ, парт, бародар, оли не, сабр ки ҳозир ҳамҷа 500 лайк шава, мардум бисёртар бидроянд. Ассалому алайкум. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳо, Тоҷикистон ҳаст клиника берунӣ. Кемал период. Мӯи сар биромад. Ака, бале, мӯи сари на биромад, бародаро, ин мӯи сари ман биромад. Хуб. Бародаро, чӣ хел лайк мемонӣ? Дар рӯи экран ду бор мезанӣ, худаш лайк мешава автомат. Ҳам ду бор бизан, лайк мешава худаш. Донорский зона ҳеҷ маҳал бачаҳо намереза. Ба ҳамон хотир чикор кунед шумо? Ҳаракат кунед, ки ҳамн донор, ҳамн сурат бигиред чор тараф, дар ҳамин WhatsApp шон роя кунед. Ҳозир дар Питер чиай нарх, нархша арзон кардан, 100 ҳазорш кардан, бародаро. Дар 100 ҳазор соҳиби, дар 100 ҳазор соҳиби мӯи сар мешавад. Парто панҷа. Сабр кунед, бародаро. Лайка бошед. О, интрига, интрига. Ҳама каса хуш омадед, бародаро. Бомба. Ассалому алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, бародари азиз. Худо хайр кунад. Привет, привет. Сейчас я в Питере, приеду на консультацию. Приходите, Икром. Приходите, сейчас есть возможность в декабре вам делать хорошая скидка, 40 тысяч скидка будет. Бале, риша мечаспонанд, бародаро, риша мечаспонанд, мӯи сара мечаспонанд. Яъне агар қошҳои рехтагӣ бошанд, ба ёрам восстановить мекунанд. Салом, ҳоҷиҷон, сози хуб, алҳамдулилло. Кали бобоҷон, дига ман кал нестам, тамом мӯҳ дорам. Ҳама каса хуш омадед, саломат бошӣ. Амине хоҳар, саломат бошӣ. Илтимос, ака, оиди уведомление патент маълумоте. Ман барнома кардагиам қатъи юристон, оиди уведомление патентҳо мебирояд, бародаро, тамошо кунед. Эҳтиром шикаст ай задана. Салом, як бор мешава. Дар Тоҷикистон ҳамин хели больница ҳаст ё не? Ростиш меган, ҳастай, ман намедонам. Аммо ҳамиё наздикиҳо қатъи иншоалло мекушоянд. Риш примерно чанд сумай? Зангшон зане, илтимос, хоҳиш мекунам, худтон бифаҳмед масъалаи риша. Дар ҷои Питере, метрои Владимирский. Салом алейкум. Бачаҳои Питер, биёед. Хуб, бобоҷон, якум манам Питер рафтум, 500 попал шидум. Бале, акаҷон, аз барои Аллоҳ гузаронмада худумда дар коре ҳамун сумат. Ҳоҷӣ, биём пеши намебарӣ мон пеши ами доктор. Ман ҳами ҷам биёй пеши ман, бародаро. Через як ду сол 5-10 ҳазор мешава. Начаспонем. Майлиш, хай, дар 3-4 сол дига бигарде. Дар ҷои Питер, метрои Владимирский. Амина, агар Райҳонара дар ягон эфир дидумаш, агар бинавис, аккаунтш дига чун чи. Я из Узбекистана. Салом, Узбекистан. Ҳоҷи, Тоҷикистон кай меоянд? Намедонам ҳозир. Бобоҷон, хуш ба ҳолат, саломат, хуб омадӣ. Бобои ҳоҷӣ, бо бехешу табориш накунӣ. Не, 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 бобоҷон, хуш ба ҳолат, саломат бошӣ. Мустафо, не, Москва эм. Ҳоҷӣ, як бародарта дар Москваи мехоҳӣ, ки мӯи сар бичаспонӣ, бародар, сурат бигин, нарх навора меганад, бегӯ, ки мегӯянд, ки 120 000, мегӯӣ, ки ман Питер мерам, ту ба иҷара меои, уҷи 40 000 скидка мекунанд, ҳами 2000 аис пои рӯзи чита муайян мекунанд, 2000 аиси, 2000 аюсо, ба ҳам хотир ба ту сиву чанд ҳазор уҷи фоидат мемонад. Чӣ дар кор ҳамҷа 120 000, 130 000-ам беспорӣ? Агар ки 70 000-а бошад, камака ки сарат бошад, тура 50-40 ҳазор мекунанд. Метро Балтийский даем, мерам, ай пеш гап мезанем қати болачо, иншалло. Ай номи худат чанд қас скидка мешавад? Ай номи худам ҳозир дар Питер 40 000-ай, дар Москва 20 000. Ба ҳам хотир Питер биёй, хубтарай. Тоҷикистон 10 000 сомонӣ намедонам. Ба худо, безор кади кати ҳами рекламатон. Охай, бародарҷон, дур омади, ҳами рекламаи бизан, бира айдими короча. Мо чақчақ ма дорем. Э, кором мондум, ай лақ, ай лайка задана. Саломат бошӣ, Акбар бародар. Ҳамҷа ман путаистум, инҷа 500 шава, ман ҳамҷа истодагим. Акбар, Акбарҷон. Бародаро, кадме мехоҳед, ки живой бидурои суҳбат кунем, дар ҳамин телеграми Бобоҷон 88 бизанед, ҳазору 2600 подписчик дорам, ҳамин ссылкаи эфира партофтагиам, бидурои ҳаминҷа қатъи суҳбат кунем. Вам желаю работы, удачи. Спасибо, Даврон Эгаманзаров. Скажи, пожалуйста, Бабаджан, почему ты говоришь, делаешь рекламу своим братам, который открыл тоже хиджаму на Москве? Почему ты обещаешь, не делаешь, не обещание не стоишь, нижишь, нежишь, почему такой поступок? Какой братом я не делаю рекламу, скажи, пожалуйста. Саломат бошӣ. Ман занг задум, 120 000 гуфт, ду этапа. Бугӯ, ки ман дар Питер мекунам, 100 000 мега. Наврӯз ҳозир зангш бизан. Сар одам каму мулҳам мешавад ё ки ҷои кал майдаҳак калон мешавад. Ҳатман касе эй сар надорад, часпона. Ассалому алайкум, бобоҷон, бо чӣ гапай? Алҳамдулилла, ҳама хуба. Э, реклама нест, я просто ниёзмандода роҳҳоша фаҳмондаисте, ҳарчи нагем. Ҳозир ҳамун клиника бирем мешавад? Бале, биёи ҳамин клиника, ман шиштагиам, инад ҳамин клиника. Ҳамин ту худут чӣ шарма чӣ мунуш охи удалить чун накунӣ, аминамоншо бинависанд, дилошон холӣ шаванд, иқа савоб бигирем, рӯзи қиёмат, иншоалло, ё дар кор мешаванд. Саломат бошӣ, бобоҷон. Алейкум, саломат бошӣ, Мустафо Саидов. Нав хонда иста будамаш ба алам, ки удалить кардед. Оё ҳасуд мехӯранд, ҳасрат мехӯранд, ё бахил ҳастанд. Қабри бахил тангай. Барои канали Тоҷтаксӣ мегӯяд. Тоҷтаксӣ яке аз беҳтарин шахсҳо, бародари наздиктарин май. Не, бобоҷон, дигар кал нест. Вай Тоҷтаксӣ моро дар назар надорад. Вай Тоҷтаксӣ як шахсест, ки, алҳамдулилла, дар рӯзҳои сахтӣ қатъин буд, дар рӯзҳои сахтӣ қатъ будем, тилло инсона. Ҳиҷома барои як бачка ва массаж чанд рубл без лемпочка? Фитобочка барои як бочка ва массаж. Намедонам, ҳам додарма занг бизанӣ, 937 733 93 93. Мебахшӣ, аз куҷо гармӣ? Ман аз ҷамоати Нусратулло Махсум, деҳаи Деҳқонобод ё пеш Қизроқш мегуфтанд. Брат, ты помогаешь больным? Я помогаю тех, которые смогу. Ну, если не смогу, не могу. Админ удали. Ака, тоҷик даем, куҷо бирем мӯй часпонӣ? Дар Тоҷикистон бошӣ, метавонӣ зангшон бизанӣ, Ӯзбекистон бире. Ӯзбекистон қарибай ку, бире дар Ӯзбекистон, смело бичаспонӣ, бире. Ҳамин формат чанд сума танада, ҳамин формаҳот? И формаҳом намедонам, одноразовый метиҳам, мепӯшум, бо мепартом, дар мусор мерава. Ҷазири ҷой дидаистам, бо бовар намекунам ҳар чӣ мегӯянд. Чашмотона кушоем, ай мардум, ҳақоратчиё. Қатъи ҳамин сарат саргардон када. Охай, чӣ кор кунем? Зато мӯй часпондум, прическа шид. Бобоҷони кал, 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 дига кал вуҷуд надорад. Бобоҷони красавчик, прическа я. Хуб, гапҳои безеб дарӣ мешавад, иншалло. Ради деньги помогай люди, люди ради деньги помогает. Да унизит Аллах тех, которые ради деньги делают, да унизит Аллах тех, которые вот сплетничает и гапҳо. Как идет опрос? Хорошо? Да. Сейчас после обеда таджик или какой-то другой? По-моему, таджик, по-моему. Равшан. А, Равшан. Если Равшан, это значит таджик. Салом алейкум аз Помир, брат Бобо. Алейкум салом, шараф бачаҳои Помир. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Гап нест, Шеҳзод бародар. Хуршед Холов, ты докажи вот этого, ты зайди на эфир, докажи ради Аллаха. Если ты сможешь доказать, клянусь, я вот удаляю это YouTube, больше не зайду сюда. Вот я мужчина, отвечаю за слова. Говорю, пули Коля, оборот кардеси, як шух кунем, брат. Аллоҳ ҳидоят кунам. Очират нест, занг шон зани, бародаро, салом алейкум. Больница операция рафтаест, просто мардаки урусай, дар иҷа ба тоҷикӣ гап заиста будем, неприятно нашава, гуфтам. Ва алейкум салом, хуш омадед ҳаматон. Алҳамдулиллаҳ. Ба чӣ шайтонӣ дорӣ? Мошини мусрат таъриф мекунӣ. Ман любой чиза таъриф мекунам, агар ақл надошта бошӣ, чӣ корот кунам? Машалла, брат, пусть Аллах поможет тебе. Спасибо. Дар Ӯзбекистон чанд сум часпонданд? Ҳозир аз номи ман гап занед, дар Ӯзбекистон 120 000 ё 70 000 боша, арзон мекунанд. Дар жома надидем та. Дар ман дар Питер будам, бародар, дар Питер. Ассалому алайкум аз номи бачаҳои ғарм, аз Россия, шаҳри Тинда. Алайкум салом. Салом, ҳоҷӣ, беҳтарин клиника ма часпондум ҳамин Питерда, беҳтарин Шамс. Дар чанд сум часпондӣ, Шамс? Ҳозир 100 000 шида, арзонаш кардиям. Бародар, лайки фаромӯш накунед. Ҳоҷиён, Москва омадан нест, рӯзои наздик мерам. Эсем Шариф саломат гуфт. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Амина, гапҳои мана хондаисти, удалить кун сагбачаҳоша. Салом, ака, алайкум салом, баха. 60 та беҳтарин, беҳтарин, Шамс. Ман, ака, агар ҳозир ба қаб мехӯрдӣ, 50 та ё 40 тада мекардам. Ҳозир ами скидкаи калонш кардем Питерда. 2 моҳ пеш, беҳтарин. Баъд 2 моҳ пеш бурмадам, қайман буромадагия, Шамс. Салому алайкум, ай Тоҷикистон. Алайкум салом, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Акай Бобоҷон, сози, тинҷӣ, саломатиё, созай, тинҷӣ? Дар Екатеринбург мӯи сарчаспонӣ нестай? Ҳозираша нестай. Шумо метавонӣ Питер бипарӣ, ба нархи арзон бикунӣ. Беҳтарин, беҳтарин. Ака, ман занг задам, 60 мекунем гуфтанд. Шумо дар ҷои 60-та мекунанд, ай 70 000 сар мешавад то 140 000, баъд аз ҳамин скидкаи калон мекунанд. Э, бародар, ҳақорат накунед, илтимос, ай Худо битарсед. Гап нест, шерои нар, зинда бошед. Амина, ҳамин вақт эфирро назорат кун. Салому алайкум, акай Бобоҷон. Салом ай Нижний Новгород. Алайкум салом, бачаҳои Нижний Новгород. Саломат бошед. Ин мардак бад мешавад, шери нар, як хелаш кункови бачаро турист даст кунед. Аллоҳ ҳамаи моро ба рост ҳидоят кунад. Саломат бошед. Ҷон, этапша моҳи феврал иншоаллоҳ мечаспонам. Беҳтарин, беҳтарин. Ман ҳар ду этапша задам уже, халос. Ака, баъди ҷарроҳӣ чанд бори дигар пеши врач мерӣ? Як моҳ баъд ё ки 20 рӯз баъд меои, плазма мегзаронӣ ва якум этапша зада бошӣ, 2 моҳ баъд бо этапи дуюмша мезанӣ. Тамом. Шерина Дилако, барои худатон, саломат бошед. Сиган 55 Сиганов. Ака, иҷа бачаҳои Кумсангир мегӯянд, саломи моро бирасон, бобои ҳоҷӣ Бобоҷона. Рамиз Алексов, салом, бачаҳои Кумсангир. 70 000 дошта бошам, як проблема буд, мекунам. Мӯи сар худш мебароям. Беҳтарин, дидум наворота, ака, саломат бошед. Ҳамун ака паспортча ёфт? Не, вай наёфта. Таҳмина Ҳоҷӣ Бобоҷон, рӯз да нафаҳмидем. Салому алайкум, ака, ба пеш салом. Барои худтона ҳурмат кунем, чинда гапҳои безӣ мезанем. Салому алайкум, салом ва раҳматуллоҳ. Ҳамун ака паспортша Таҳмина Ҳоҷӣ Бобо, чанд рӯз да мекунанд? Панҷ, бародар, ҳамин 5 соат операция меравад. Салом, бародар, часпондани часпонон меша ҳаққа корус? Салом, бародар, чанд сомонӣ меша ҳаққи корус? Вобаста ай ҳамун кали сарта чанд қадаре аст. Ҳамуи сар шинондан иҷозат дай дар ислом? Бале, ба ҳолате ки аз худат бигиранд, дар худат бимонанд, дар ислом иҷозат. Ман имрӯз ҳаракат мекунам, ки бимонам ҳамун аз дидгоҳи ислом чӣ мегӯянд. Як сурати пешината бимон, ҳоҷӣ. Сурати пешина ман ҳозир мен нишонтон метим, ман чӣ хеле будам. Брат, можно ваш ютуб? Извиняюсь, я вам говорю. Ҳозир сурати пешина ман нишон метим, ҳозира ман нишон метим. Извините, сейчас это мой ютуб. Я айфон не очень понимаю. Всё, не торопись. Ҳозир мӯи сари пешина ман нишон метим. Ҳозир нишон метим, бародарои азиз, мӯи сари пешинама. Дар шаҳри Тюмен намедонам, бародаро, дар Тюмен ҳаст, нест. Ина мӯи сари кали ман. Ина сари ман ҳамчунин кал буд, бародаро. Дидаи соде? Ина разница шаби. Яъне ки, бародари азиз, ҳозир бо нишон медиҳем. Ака Бобоҷон, дар Питер бисӯза сар гирифтем. Акай Бобоҷон, патент бисӯза, рости истора юристора савол бутем, ман уқа намедонам. Ин масъалаҳоро уқа намедонам, шерои худо. Хуб, Ҳоҷиобод дар шаҳри Владивосток ҳамин бача олиам кали ку. Э, кал нестам дига, тамом. Ҳазор раҳмат, Амини, хуш омад. Ҳамин хуб, саломат. Дурӯғ намегӯм. Хуб, риша мечаспонам? Бале, риша мечаспонам. Ака, ҳамин ами чи? Ами ҳамижада навистем, реклама только барои калҳо. Реклама барои бачаҳои кал ҳастанд, бериш ҳастанд, барои ҳамаи бародар. Патент месӯзад сар, патент карда мешавад. Бародаро, масъалаи патент юристҳоро бибинед, савол битем. Ман ҳамҷоя юристҳоро реклама кардам. Туркменистан привет, Туркменистан привет. Нафаҳмам. Бародари азиз, мо 10 минут дига дар эфирем, баъд худоҳофизӣ мекунем. Саломат бошед, раҳмат барои дастгиритон, барои боваритон. Хуб, бале, шанби, якшанби кор мекунам, бевыходной. Саид Камилов, ака Бобоҷон, номерота навис, як кас ёрдам кунем, кунин. Ҳамин модаре ки ёрдам пурсида истода, хоҳиш мекунам, дар эфир бидуроя. Ҳозир Амина дар ҳамин ҷа бидуроя, дар эфир бидуроя, бифаҳмонаш. Дар Телеграм бидуроя, ҳамҷа бидуроя, чахчах кунем, кӯмак кунем. Дар як вақт жугиё дар роҳ металбидам, ҳозир дар Ютуб кор куна, ай талбидам. Файз Асиев, Аллоҳ лаънат куна касе мехӯра ва Аллоҳ лаънат куна ҳамаша. Ай тарафи эонш ду. Бале. Дар кадом шаҳр метавонем лечение мӯи сар гирем ва чанд курс доранд? Вобаста ба ҳамун кали мӯи сартай, дар Дубай метавонӣ, Узбекистон ҳамн клиникаҳошо ҳастанд, дар Москва, Санкт Петербург, Казан, Уфа, дар шаш ҷо аст. Э, ман типатин сух граница рафтум, омадум, кардам. 5000 чӣ шид, ака? 5000 инҷа шиштагием ку, 500 лайк гуфтагием. Ҳамҷа эфира бибинӣ, 500 лайк ба ивази 5000 шиштем. Ҳамҷа лайка намезананд ҳечи. Барое ки шумо да маъқул фиреб кунӣ, гиря карда мешинед. Аллоҳ сиёра, Аллоҳ ҳидоятат кунад, Аллоҳ ҳидоят кунад ва дуо мекунам, Аллоҳ ҳеҷ гоҳ ниёзмандат накунад. Толи ҳоли ниёзмандора надидагӣ, мутаассифона. Хай, чӣ бигӯм, биё, гапи зиёда назан, зан ҳастӣ, яъне ки баҳс бо зан худш аблаҳист. Ака Бобоҷон, дар мӯи сари шумо чанд қад сум расход шид? 140 000 мешид, аммо мо бепул кардем. Илтимос дорам, маҷбурам, буҷет надорам, мегӯм. Ҳаминҷа як хоҳар нависта истода. Хоҳарҷон, дар ҳамин, агар имконият дорӣ, дар ҳамин эфир будро, суҳбат кунем, ҳамҷа битунем, ба хотири Худо кӯмакат кунем. Бо чӣ кор кунам, хоҳари азиз? Не, як Файз Асоев, талбидан то талбидан дора, одам хеле маҷбур мешавад, ки рӯи экран бурад. Ман ҳолеша дидам, ки ина нигаҳ кида, панҷ шаш ака дора. Ин Аллоҳ шоҳид, ман реально чидага, панҷ шаш ака дора, ба ман буромада муроҷиат карда, мега: «Бобоҷон, мана ёрдам ки, дар Ютуб парто». Ман гуфтам: «Ака дорӣ, додар дорӣ, ту мазат ҳастай, нестай?» Мега, ки ёрдам намекунад. Занак полный инвалид чидагиай. Дар ин кор апаи Сарвиноз, ина доктор ковид 19 ё шоҳид буданд. Дар ҳамин ҳол дар Душанбе, дар тарафи чӣ шида буд, пеш ҳами масҷиди, хулоса, тарафи Қазоқунда буд, ба фикрам, хато накунам. Дур мадем, дар ҳамун хонаи ҳамун зан шиштем. Телевизори ҳаму, бигем, акаша мебинӣ, 5000 сомонӣ, шифонерша мебинӣ, 10 000 сомоние. Хонаи акаш люксай. Бо ҳамчунин акаҳои дигариш ҳастанд. Ман ҳамуҷа занг задам, номрои аката бити. Номрои акаша гирифтам. Салом алейкум, фалонӣ, соз, тенҷи? Ҳамин хоҳари ту маъюб шида истода, ту чува кӯмакш наминӣ? Мо ҳамин қасол карем, басай, намекунемаш. Хоҳари ту, фарзанди падари ту, лахти ҷигари ту дар экрани Бобоҷон 88 мебирояд, металба аз дигар ҷо. Оё номуси мардӣ ту чӣ хелай? Занат зиреҳш 10 000 сомонӣ, духтарат зиреҳш 5000 сомонӣ. Одаморо ман хоҳиш мекунам, аввал шумо ҳамаи чизтона фурӯше, яъне ки худо муҳтоҷтон накунад, вақте бемор мешавад фарзанди падарат, фурӯхта, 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 ҳеҷ чизет намонд. Муроҷиат ба хеш таворот ку. Хеш тавор ёрдам накардам, ба қишлоқот ку. Қишлоқ накард, ба район ку. Баъди ютубро ман илтимос мекунам мардума, баъди ютуброи. Аммо баъзе акаҳо, додаро ба чӣ қадар беномус шидагианд, ки мегӯям, ман зиндагии худма ҳила бурда истодам. Охи, панҷ фарзанд дорӣ, Аллоҳ лаънатат кунад, ки ту панҷ фарзанда қатъи занат хӯронда истодӣ, хоҳари ту дар иҷа ҷуроида истода. И ризқи я Аллоҳ метиҳ, аммо ту бар ҳамия дар қатори ҳам фарзандот ҳами қагнонаш бутӣ, ки рӯи экран наброя, номи миллата, номи аҳли байта пас накунад. Ба чӣ қадар, ман ҳамаро дар назар надорам, аммо баъзе акаву додарое ҳастанд, ки ба чӣ қадар беномусанд. Ба худо, Аллоҳ шоҳид, ки чӣ қадар беномус ҳастанд, ки парво надорам, фарзанди падари бори рӯи экран мебарад. Бовар мекунед шумо я намекунед? Ман ин чизҳоро ба чишми сарам дидагиам. Мефаҳмед, бародаро, ин чунин шахсҳо ҳастанд. Аммо бо чунин шахсҳои ниёзманд ҳастанд, ки яъне ба ном ниёзманд, дар ҳақиқатан мошенник ҳастанд, дар ҳақиқатан мошенник ҳастанд, ниёзманд нестанд. Я намуд рол бозӣ мекунанд, ки Аллоҳ шоҳид, ки ӯ рӯз яташ бобои лангаре фиреб карда буд. Я намуд рол бозӣ мекунанд, мегӯй, ҳама ма бурор битимаш. Ман як чанд бор шида истодам, тӯли 2 сол шид, мардума фиреб дорад. Яке аз вайора ман худам зубор кардагиём, гирьяву нола, бача мирде, сури дамида дар пеши ҳамун мошини бачаш хича гирья карду партоф. Як мусафед ама дида будӣ, надида будӣ, бача мурд, нумша чумчи гирифт, гирья кард. Духтараш ароба кашида, қариб чанд миллион сум ҷамъ карданаш, чанд миллион сум қарзи дора, ай банкҳо қарз парша додан. Ӯ рӯз мебинам, бо дар як блоге дига бо ҳамизи қав рафтаи, гирья карда истодай, мемреме, духтараш бо ароба кашида истодай. Ин шахсҳо мошенник ҳастанд дар ҳақиқатан, яъне ки инҳо фиреб мекунанд. Ба чунин шахсҳо бовар кардан мумкин нест. Дар як бор ба ё омӯхта шидагиянд, дигар суми дар меояд, ба ҳам як гирьяи зи қабр, ба як гирьяи зи як чиз, ба чун аробакашӣ, сиғерҳоро ҷиғелма пӯшондан. Чунин мошенникҳорам дар ҳамин хел ҳастанд. Аммо ман хоҳиш мекунам аз тамоми блогерҳо, шахсҳои хайрхоҳ, ки шумо ба хотири худо мекунед, аммо санҷидатие. Фаҳмида судӣ? Мегӯм, ин чунора санҷидатие. Аммо иҷа баъзеҳое, ки муроҷиат мекунанд, на ҳамаш мошенник ҳастанд, дар ҳақиқатан ниёз доранд, дар ҳақиқатан ниёз доранд. Бибине, бисанҷе, бибине, дар ҳақиқатан ки агар ки ниёзманда, кӯмакшон кунед, бародаро. Ки хоҳаре, ки иҷа нависта истоди, ман шуморо дар назар надорам. Ман шуморо гуфта, шахсое, ки ман мошенникҳошо дар назар дорам. Хоҳарҷон, дар ҳақиқатан ниёзманд бошӣ, Телеграм агар надошта бошӣ, скачать ку, Бобоҷон 88 бизан, 2600 подписчик дорам. Хоҳиш мекунам, бидро, ҳамин ссылкаи канала партофтаги озами эфира бидро, дар эфир суҳбат кунем, ки ҳастӣ, чӣ ҳастӣ. Дар ҳақиқатан ниёз дошта бошӣ, хоҳиш мекунам, ҳамҷо мо кӯмак кунем, ба хотири Аллоҳ. Хушхабар, ҳамин шахсое, ки ман дар шаҳри Санкт Петербурге, номро дар поён навистага, 904 604 85 70, биёед, 40 000 ҳозир шуморо скидка мекунанд, 40 000. Фаҳмидед? То динара 20 15 ҳазор буд, ҳозир 40 000 карданд, барое ки Москва потокшу бисёр шида, мехоҳанд ин тараф биёраншу, арзонтаршу кунем, мардуми Москва биёянд, дар иҷарам часпона бираванд. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Бале, баъди ҷарроҳӣ кори стройка кунӣ мешавад, ягон мушкилӣ надорад. Илтимос аз ҳаматон дорум, дорум, дурӯғ нагуфтам, намегӯям. Э, ҳамҷа номи сурат мондагӣ аз сурати як хоҳар доре навиштагӣ номи каналат. Мегум, ман намегум ки шумо фанду фиреб кардагӣ, мегум будро ниёзманди ҳамҷа суҳбат кунем, бисанҷем, бибинем, дар ҳақиқатан ниёз дошта боше, модари азиз, ҳамҷа суҳбат кунем, кӯмакат кунем. Ман ҳеҷ гапи зиёдтӣ нагуфтам, ба худо. Кори калия таҷик чӣ шид? Колия таҷик Аллоҳ мушкилиш осон кунад, ёнбоша ёл як. Ва и саволои колия таҷика падарша задавать кунӣ, илтимос, мана нагӣ. Бале, вақте хайр мекунӣ, не ки на ҳама вақт 100% проверка карда мешавад, ба хотире ки баъзе маҳал дар фиреб меғалтӣ. Ба худо, дар байни ҳамин халқ сухан мекунем, как родной фарзанд, падар қабул мекунем ҳамдигара. Саломат бошед. Картаи Душанбе Сити дорум, илтимос аз ҳаматон. Э, ман шуморо ита кӯмак карда наметавонам, шуморо аввал бояд бинам, ки ҳастед, чӣ ҳастед, баъд ба шумо чӣ кор кунем, кӯмак кунем. Инҷа шуморо дар картатон ҳеҷ кас сум партофта наметавонад. Ва алайкум салом, хуш омадед ҳаматон, саломат бошед. Бародаро, ҳамҷа бисёр шудаги, дар рӯи экран дубор бизанед, лайк шава, одам бисёртар бидрояд. Ман ҳамҷа гуфтам, 500 лайк шава, ҳозир ман як каса 5000 мепартам, ба хотире ки ҳам просмотри мо зиёд мешава, ҳам дигар чӣ кор мекунад, иҷа соҳиби 5000 мешавад. 40-та кам кунанд ба чанд сум мешавад? 100 000 мешавад. Агар 70 0-а боша, 50 000, 40 000 мешавад. Мӯи сарчаспонаӣ барои шахсҳои беришум кал дахл дорад. Ака, зинда бошед, душномот кӯршон. Аллоҳ ҳидоят мекунад, Муслим Ҳамидо. Аллоҳ ҳама моро ҳидоят кунад. Баъди оператсия кори вазмин мекунӣ, чӣ кор мекунӣ, кардан иҷозате, проблема нест. Фақат чанд моҳера, яъне пар сауна мегӯянд, душ мекунӣ ку, тари фитобочка ё ки наву бассейн медуроянд мардум, пар мекунанд, мумкин нест. Мебахшед, халқ незашто чӣ ба сум битантон бигем, вазъиятон фаҳмонӣ, ёрдам битан нашинохта. Бале, рост гуфтӣ. Салом алейкум, салом, апа Амина, алейкум салом ва раҳматуллоҳи худо. Монда шидам, як соати дар эфири ҳар каса фаҳмонда мешавад. Аллоҳ ҳидоят мекунад. Ҳидоят чӣ мекунад? Сумут партоем, ҳидоятат чӣ мекунӣ? Аллоҳ ҳидоятат кунад, Аллоҳ ҳидоят кунад. Чунин гапҳои ширк менависе, мега ҳидоятат чӣ кор менӣ? Иҷада мебароӣ, дурӯғ намеёем, инсоно, манам маҷбурам, мегум. Охи, фаҳмидам, модари азиз, ту маҷбур ҳастӣ, ту ниёз дорӣ, модарҷон. Ман шуморо гуфтаистам, ки худат нафаҳмӣ, ягон каса бигӯ, як телеграм биёванд. Ҳозир ин бобоҷон 88 бизане, уҷа чанд бобоҷон мебара, ахмоқҳо бисёр дар номи ман ҳуй кардагиянд. Ҳамҷа 2600 подписчик дорам. Бидро, ҳамин ссылкаи эфира партагим, бидро, ба воситаи ссылка суҳбат кунем, ки ҳастӣ, чӣ ҳастӣ, ба ӯ донистан ҳамҷа мардум кӯмакат кунанд, тамом. Ассалому алайкум, ман имрӯз гаптон надорам, саломат бошед. Нура, чо мекунӣ? Пула парта, Аллоҳ ҳидоят кунад. Охи, калора хатошон нахондести, успеть накарда истодам, бародаро, бахши зиёд. Ассалому алайкум, шери Аллоҳ, сози, хуби, каромат, алҳамдулилло, хуб, тинҷ, бародар. Ака, ин номи мардуми деҳаи Таскала. Алайкум салом, ака. Номерота, номеро дар ин поён аст навиштагиа. Салому алайкум, шарте гуча нишонтия. Охи, худча нишонтия не, нигаҳ кунед, як ина барои чӣ мега? Мега ки шарте худча нишонтия. Ӯ рӯз якта реально дар эфири лангарӣ бурмад, гирьяву нола кард, лангарӣ ҳатто хес рафт, продукташ харид, яксаду чанд ҳазор ёрдамаш кардан, бурмад, мошенник гуфт, дар зиндонай, шум маҳкамай, ёрдам кунед, дар эфир сумаш ҷамъ кардан, бурмад, мошенник. Ба кадом хотир? Ба хотири оне ки фиреб кард, яъне ҳозир гуфтааста, ки мана шавҳара маҷбур кард, ки биро сум ҷамъ кун. Представь мекунӣ? Ба ҳамн хотир дигар метарсӣ, метарсӣ як каса кӯмак кунӣ. Шумо ҳамун рӯз ангари бировардиш ҳама диде ё надиде? Як занаки мусалмон, сатр печондагӣ, бурмад, гиря кард: шавҳарам дар спецприёма, гишнаву ташнаам, дар подвал ховом. Ҷоша нишон дод, як занак ҷон кард. Дурӯғ. Сейчас. Хорошо. Здесь, да, у вас? Я когда туда пойду, чтобы на таджикском. Как вы? Нормально, дорогой? Можно вашу голову показать людям? Здесь я на эфир. Вот. Бародари азиз, ина только что операция гузашт, ина мӯи сарчаспонӣ. Вот. Все, как там? Нормально все, да? Красиво сделали. Да. Ина, бародари азиз, ин бародар миллати русай. Ина. Сейчас он помогу. Ман айҷараом ки масал. Инҷа мардум занҳои калам ҳастанд. Чанд сум расход мешавад? Ай 70 000. Извините. Я туда пошли, я сюда пошел. Закончили, да? Я сюда приехал, чтобы там не. А то я на таджикском буду говорить. Никому не нравится, никому не нравится за это. Сюда приехал. Сегора мешинико гуфта, кишира дар назар дорӣ? Чанд сум расход мешавад дар ҳамин мӯи сарчаспонӣ? Бародаро, дар мӯи сарчаспонӣ ай 70 000 то 140 000. Ҳозир дар Питер акция ё скидка и калон карда, ба дили пур метунед чӣ кор кунед, биёед дар Питер бикунед. Имрӯз дута ҷарроҳӣ дорем. Мози ина бачаи уруса тамом кардем, мози бачаи тоҷики дига меояд. Бародаро, инҷа нигаҳ кунед, инҷа мега 184 лайк шуда, 300 нафар шудагӣ. Дар рӯи ҳами экран ду бор бизанем. Ман гуфтам, боз ҳаминҷа 500 лайк шава. Вақте 500 лайк шава, баъд мегӯм, мардум бинависа, ягон кас салом менависа, ягон чиз дига менависа. Ба ҳамон хотир чӣ кор мекунӣ? Ман медонам, ҳамин номи кадме даста ба хотири худам шумо пушунагӣ, дар номи кадме бғалта, сразу мегӯм, картата паро, дар карташ 5000 мепартом. Ака Бобоҷон, ака, номори худатасе. Як хеле одамо худшон камбағал мегиранд ку ҳамонора. Хуб, ака Бобоҷон, худо биовиз. Салому алейкум. Алейкум салом ва раҳматулло. Спасибо тебе, брат, уважение, да, и добро пожаловать в Екатеринбург. Нурали, спасибо большое. Салому алейкум, худоҷон, ҷои хайртон, саломат бошед. Тавонед дар дузбор нимакалеш кери чунчи. Салому алейкум. Ва алейкум салом ва раҳматуллоҳи таала ва баракату. Бародаро, илтимос аз ҳаматон, хайр кунед. Апаҷон, мо хайр мекунем, ҷону фидод. Бидро дар эфир, хам нишонате, мушкилита нишон бите, аз куҷо ҳастӣ, дар куҷо ҳастӣ, дар чӣ мушкилите, картата бугум, бумонӣ, ҳамиҷа ози кӯмакат кунем. Дар воздух ҳеҷ кас ози ёрдам карда наметавона ва намекунад. Бале, ҳазор раҳмат. Муҳаммад инҷа гуфтааст, бо ки бобоҷон, бо бобоҷон як мошине ки ита кард, бо бобоҷон ташид дари хатаи. Салому алейкум, ман Ширинам. Сози хуби, ака, гап надорам. Ширин, алейкум салом. Муслим, Ширин кадоме ҳастӣ? Саломат бошӣ. Салому алейкум. Мане чӣ хеле эфир нигаҳ ка, ҳамиҷа бибин. Телеграм, ягон телеграм, апаҷон, скачать ка ё дошта бошӣ. Бобоҷон 88 дар ҷои поиск бизан, 2600 подписчика. Ман ҳамин ссылка и эфира дар ҳамуҷа партагим. Дар ссылка будро, ҳамиҷа ман пайваст мешавӣ, қатим суҳбат мекунӣ. Дар иҷа, бародаро, кадмед ки барои мӯи сарчаспонӣ дар поён номер нависаги 904 604 85 70. Дар ҳамун рақам суратоша партоӣ. Бародаро, кан бахайр. Салому алейкум. Алейкум салом ва раҳматулло. Ман ҳам, ман ҳамиҷара нав дидум. Яке навистум: охи чӣ ба иқара одамо ин хеле ки бовар надорен инсоно? Ба ҳамон хотир, модарҷон, хафа наша. Я пеш ягон бародар, хоҳарам ҷа бугӯ, чӣ кардам, Телеграм пайваст меша, пайваст ша, то мардум гапи фикри бачу дур шаванд, ба хотире ки иҷа чанд боро фиребшон кардиям, ба ҳамон хотир метарсанд мардум. Модар, дуруст бифаҳм. Акция мешавад, махсалаи мӯи сар чанд сум будааст? Ҳозир аксияи калон рафтааст дар Питер, 40 000, 40 000 скидка мекунанд. Ҳозир дами каде 100 000, 140 000-ро биё, ина мӯи сарат мечаспонанд. Ман ҳаминҷа операция тиёр шуд, бародаро, ина ма тиёр. Хуб, кадом кадомай номашон амини нафаҳмидам. Пашми сар ғам на, пашми сарта ғам набошад. Ина кадме дур омад. Ассалому алайкум. Алейкум. Алайкум салом, бародар, хуб ҳастӣ, тинҷӣ? Меша, раҳмат, сози, ака, тинҷи, хубӣ? Алҳамдулилло, хуб ҳастӣ, акам, ба ҷури, тинҷӣ? Мешавад. Амин акай Бобоҷон худатӣ? Бале, ака. Сози, тинҷи, хубӣ, ака? Шукр, бародар, хуб ҳастӣ, тинҷи, коротон хубанд, Алло баракатон чи. Бале, соз, тинҷ, ман ай Бадахшон. Худо хайрат я, гӯш дорам, акаҷони ман. Амин шумо дар Москваен, ака, ё шумо дар дигар? Дар шаҳри Санкт Петербургум ҳозираша, а так дар Москва зиндагӣ мекунам. Мумкин ака, ҳамин як бор худат дар кор ҳамон ном чӣ хеле номрота биёвем, ай куҷо биёвем, чӣ хеле нависем? Ман, акаҷон, аз ба воситаи корхонамон биёв. Ҳозир ҳамин корхонаи мо 937 733 93 93 ай. Нависишда ягон чиз? Подожди, так, аш нӯсаде 37. 937. 733. 733. 93 93. Ин ҳиҷомаи Москва, метро Люблино. Ҳамия навис, бигӯ ки ман ҳам бародари бадахшониам, ки дар эфир қатиш суҳбат кардам. Баъд вай номрои шуморо мана мепартоям, ман шуморо занг мезанам, баъди эфир суҳбат мекунем, акаҷон. Ягон хизмат боша, ягон чи масъала боша, иншолло суҳбат мекунем, ака. Зинда бошӣ. Лекин ҳаминҷа як чӣ гуфтанем, ака, чӣ ба ҳамин шумо ҳамин қад мардум дар хизмат мекунед, ҳамин қад дастгирӣ мекунед, бо мардум ҳарчи ҳарчи менависад? Ҳасбуналлоҳ ва неъмал вакил, яъне Худованд басандаи. Бародарҷонам, ба ин саволи шумо ман ҷавоб метиҳем. Ин мардуми мо беҳтарин мардуману ҳама иёра шумо мо розӣ карда наметонем. Ман ҳамин канали Бобоҷон 88, ман тамоми намуд шахса партофтагиам: президент, уламо, дӯз, реперист, ҳофиз, тамоми чиза мепартом. Мегӯм, ки ҳамин мардуми мо дар як ташко комментария бад нанависанд, дар любой ш менависанд. Значит, ман гуфтам, агар я мана бинависанд, значит, ҳамин паданалат манам биром бирам ҳамин Ютуб. Оказывается, ҳамара менависанд, значит, ҳамара розӣ кардан имконият набудааст. Не, ман ҳамин як чиз да мардум нигаҳ кун, мо мардуми Тоҷикистон ҳамин хелам да, бародаро, хоҳаро, бахшишо, мақсад ҳамин бачаҳоро ман намешиносам, намедонамшон. И яктай дигар, як ришдори дигар, бобои намечиш мегӯянд, ҳамиҳо ҳама хизмат мекунанд, ҳама дастгирӣ мекунанд, дар ҳама ғарибӣ тамоми касал мешавад, тамоми чӣ мешавад, ҳамиҳо ҳама ҷо мерасанд. Бо шумо итак инора гап мекунанд. Ҳаста ҳамин хеле ҷавони ба чизе ки ина ино накунанд, ино коршон амонану ина як кас дигар ҳаста, ки бирояд, ҳамира ҳама одам кор кунад. Барои ки ман он рӯз як видеоро дидам, бисёр комментар хондум, бародар, душманои ҳақоратҳо кардаган, мақсад гапҳои безеб гуфтаган. Барои ҳамин ба Худо ҳайрон мешавем. Мо дар роҳи исломем, дар роҳи Худоем. Нигаҳ кунем, ин ҳамин 2017 то ҳозира мо хизмат кардастем. Мегӯм, ки ин ҳамин хеле шумо любой блогерша, як маъюб, як мурдадор, ягон шахсое ки мо хизматш кардагем, дар бараш бишунас, як нафар бироя бига, ки ман фалонӣ Шамсулло, Абдулло ё ки Латофат, ҳамин Бобоҷон аз ман ҳамин қадар сума хурд, дуздид, ин ҳамин хел кард, бирорш, ин ҳамиҷа доказать ки ана о вақт мошенник биган. Як блогери қанчиқ мебура, мебахши, извини за выражение, ҳамин гапи гап мега, ҳамин мардуми ҳам тараф мераванд, ин тарафша нигаҳ накарда. Бечораи лангарӣ шабу рӯз хизмат мекунад, дар бало шабу рӯз, ба Худо, баъзе маҳал ҳамин занаш ҷангш мекунад. Хай, мега, чӣ кор кунам, оилаҷон, масалан. Ҳамсарам ҳамиҷа ҳами як кӯмак кардан дар кор. Мегум, як мирдадора, як мирдадор, ям мирдахир меган, бироя бига, ки ҳами Бобоҷон ё Лангарӣ омадан, айман 1000 рубл даже барои такси гирифтан. Мо, акаҷон, намекунем, ба хотири Худо мекунем, барое ки мо бизнеси худмо надорем, аз уҷа даромад мекунем, иста дар миллат хизмат мекунем. Мо обязан нестем ин кора кунем, не, аммо қарзи шаҳрвандӣ ҳар тоҷик, ҳар як мусалмоне, ки як тоҷики хитаи кӯмак кардан. А так мо чи иқа бало дар сар мегирем? Аммо меган, паси чӣ меган, подшоҳ ғайбат, мо ба подшоҳ, ба пайғамбаре дурем, хоки пой ба ё намешем. Аммо ман ҳам боварӣ дорам, мисли Каромат Шариф шахси беҳтарин хизмат кард дар миллати тоҷик, имрӯз рафт, аммо хубиёш монд, барои қиёмати худаш кард, шери нар буд. Мақсад аз ин ки, бародар, як чизое ҳастанд, ки ёра ҳамаи чиз дар рӯи экран, мутаассифона, гуфта намешавад. Аллоҳ, ман ҳамиқа мегум: эй мардум, Аллоҳ лаънат куна ҳаромхӯра, пули масҷидхӯра, пули маъюбхӯра, пули колиятаҷихӯра, чизе боша ва Аллоҳ лаънат кунад ҳама. Ҳамин қадар бас. Як бародар беҳад дуои хубам дод. Бобоҷон, сар тавайрон накун, ҳамин пок боша, бигӯ: «Аллоҳ лаънат кунад ман, агар ҳаром хӯрда бошам, Аллоҳ лаънат кунад ҳамачиша». Ту бидон, ки ин дуо ду сар дорад, обязательно ба тирам, ба вая мераса. Ба хотир ман баҳс намекунам қадшон, уҷаи асабои ман омӯхта шидям ба ин ҳолати инҳо. Не, молодец, қанта бизан, ака. Ака, мо гуфти гапҳо, дар ҳамин Ютуб мебинемат, якбора тамошо мекунем, дар ҳамин Ютуб мешиносемат. Мо як ҷойда камтар вақт кам бачаҳо саломат расондестанд. Ҳамин мо гап дорему, мо ҳамин Ютуби шуморо редко успеть мекунем де. Ҳоло мо насиб боша, ки ягон рӯз ҳамин эфир шуд, мо дар эфир бидроем, дар ҳамон ҷа се суҳбат дорем да. Иншалло, хизмат, эмикаҷон. Мақсад, зинда бошӣ, ҳалол нигаҳбонат, ака. Тамом, акаҷон, хизмат. Аллоҳ нигаҳбон боша, бародар, ҳар ки ҷо боша, Аллоҳ нигаҳбон боша. Зинда бошӣ. Аллоҳ нигаҳбон боша. Хуб, ки хоҳарҷон, даре даре навиштагӣ, агар ки ту эфир дуромада наметунӣ, ба хотири Худо, чикор кун? Ҳамиҷа номрота нависта, ман бидуром, зангат бизанам отдельно, ба хотири Худо, кӯмакат кунам. Номрота навис. Бародаро, ҳар нафаре ки мӯи сар мехоҳӣ бичаспонӣ, ҳозираш аст, аксияи калон рафта иста. Ман баъди эфир номрошона дар таи экран менависам, дар комментария. 904 604 85 70 зангшон занӣ. Дар Дубай ҳастӣ, дар Казан ҳастӣ, дар Уфа ҳастӣ, дар Санкт Петербург, дар Москва, дар Узбекистон, метавонӣ ба дили пур занг бизанӣ, аз номи Бобоҷон гап занӣ. Тамоми шаҳр 15-20 ҳазор арзон мекунанд, номи мана бигирӣ. Дар Санкт Петербург ҳозир 40 ҳазор арзон мекунанд. Ба дили пур биёӣ, сурат бигирӣ, номнавис кунӣ, мӯи сар бичаспонӣ, худтона красавча кунӣ. Кадмет шароит дорӣ, надошта бошӣ, Аллоҳ мушкили осон куна, бойту куна, қарзи қавалата канда куна ва чӣ кор кунӣ, бародари азиз, шумо пулдор шеву ҳаракат кунӣ, мӯи сар бичаспонӣ. Як нафар дига пайваст мекунем, баъд хиёл мекунем, худоҳофиз мекунем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Салому алайкум, акай Бобоҷон. Алайкум салом, бародари исломӣ. Акай Бобоҷон, яду савол дорам барои ҳамин мӯи сар. Хорошо, гӯш дорам, акаҷон. Барои мӯи сар яду савол доштам. Гӯш дорам, бародарҷон. Мӯи сара мечаспонӣ, бо чанд бори дига мерай? Нигаҳ ка, акаҷон, ами тори ами сари ман, чтобы шуморо бифаҳмонам, ами сари ман то охира кал буд. Ина маълумай, даже десуди ҳамин ду этап шид. Гӯш ка, акаҷон, савол додӣ, гӯш ки, шери Худо. Ду якум бора иқама часпондан, ина ҳамиҷа исна, якум этап. 2 моҳ баъд дига рафтам, паси сарма часпондан, яъне ки ду этап шид, 140 000. Ду бор омадам, халос. Аммо як моҳ баъд тӯли шаш бор ё ҳашт бор меоӣ, 6 моҳа, 6 моҳа меоӣ, чӣ кор мекунӣ? Аз иҷа хун мегиранд, дар сар укол менанд, плазма, яъне тиёр мекунанд, плазма мекунанд. Фаҳмидӣ, дӯсти Худо? Яъне гаранти қатъӣ мебурояд мӯи сар. Баъз шахсое ҳастанд, и қакшу калай ва ё арзон мешаванд, 20 000. Фаҳмидам, акай Бобоҷон. Ман як чиро нафаҳмидам: вақти ина мечаспонӣ, бо чанд бори дига пеши ҳамву мерай? Ман гуфтаистам, ҳар моҳ як бор меой, плазмаш мегзаронанд, халос, тамом. Ягон шампуни махсус надорад, дору собун надорад. Фаҳмидед, судӣ? Значит, ҳар моҳ якборӣ мераям пешун? Ҳар моҳ як бор меой, мақсад, плазмаш мекунанд. Иҷо дар ҳамаи шаҳрҳо ҳастанд. Плазма, яъне ки иҷа хун мегиранд, дар аппарат тиёр мекунанд, аз ҳисоби худшон дар сарат баъд укол мекунанд, ки то ҳамун мустаҳкам шавад решаҳош. Фаҳмидам, ака, панот ба Худо, барои ҳамин нафаҳмидам. Алло, мушкил осон. Шумо кале, чи бало? Не, гуфтам, як бор мекунӣ, мерай, мақсад барои ҳамун гуфтам да. Хуб, Худованд мушкилто осон кунад, акаҷон. Боши нар. Мега, барои беҳуҷҷатҳо як кор наёфтӣ. Барои беҳуҷҷатҳо, барои шахсҳои депортатсия, барои шахсҳои выдворение, ки ягон чи надоштанд, ман лично қатъи лангарӣ реклама кардагим. Склади Сабур, складе ки шумо як хеле шуморо дар назар надорум, чӣ кор карде, силтавхонаш ном карде, Аллоҳ лаънат кунад, ҳамун ном куна. Уҷа модаро падаро чӣ қадар беҳуҷҷат кор мекарданд, аммо аз ҳисоби видеошапака русский община дид, ҳамая рафт, шаваки бачаҳоро шикаст. Ҳамаи беҳуҷҷатҳоро ҳозир чӣ кор кардан? Уна уволить кардан, бирафтан, фақат ҳуҷҷатдор мегиранд. 120 ҳазори залал буд. Аз рӯи кунковакӣ ҳамдигар ба ҳамин ҷо мезанем. Аллоҳ нигаҳбон боша, акаҷон. Ягон саволи дига боша, гӯш мекунем. Аллоҳ нигаҳбон, ҷонширин. Хуб, салому алайкум. Аммо ҳозираша ҷои беҳуҷҷат кор намедонам, бародарҷон. Ҳозираша беҳуҷҷат кор намедонам. Кадмет ҳуҷҷат дорӣ, он ҳамун склад раве, бародаро, 120 ҳазор дар сумаш ман ҷавоб мегӯм. Дар 120 ҳазор рӯзи кори 4000-и кӣ метиҳад? Дар ин замони хинак ҳеҷ ка наметиҳад. Барои кор кунем, фақат патенти под Москва дар кор. А ӯ вақт беҳуҷҷатам, бепатентам мегирифтан, реклама мекардем. Қанчиқои бадбахти ҳаромӣ хестанд, ита гуфтан, ута гуфтан. Ҳамн чор ҳаромия ай берун омада, дар ҳаромӣ кардан, ҷанг ҷанҷол кардан, айрӯи ҳамҷа ҳамҷара сиёҳ карде. Алло лаънат куна душманои тоҷика, ки чӣ қадар баде. Бобоҷон, дар Самара надоранд? Не, бародарҷон, дар Самара нест, шери худо. Акай бобоҷон, номерои тахтапарто, номерои ҳиҷомаи бобоҷон 88 бизанед. Ҳамунҷа чӣ кор кунед, бародаро? Бире, ҳамунҷа суҳбат кунем. Иҷа номроро дар экран, шери худо, гуфта наметавонам. Ҷое ки овощной, ангур, мевагӣ ҷудо мекунанд, ҳам хеле. Паспорти Россиярам дошта боша, ойликш 120 ҳазор. Бале, сари сафеда сиёҳ мекунанд. Не, бародарҷоно. Ака, дар Твер нест? Дар Твер надоранд, дар Дубай доранд, дар Узбекистон, Санкт Петербург, Уфа, Казан ва Москва. Бачаҳо, агар кадмет кор доред дар ягон шаҳрҳо, сумуш боварӣ доред, видео кунед, партои, ман кӯмак партом, мардум соҳиби кор шаванд. Бекор хела модарову падаро бекор хованд. Ин иҷа Мусо Хоҷие силтавхона чид, Аллоҳ лаънат кунад, ки охи уҷа хеле одамои мусалмон бисёр кор мекунанд. Телефоношона намегирад, чӣ ба телефон нависе. Алейкум салом, Замзам умра, бародар. Телефоношо намегиранд, дар Ватсап нависе. Звонок бисёре успеть накардаистан, иҷа ман 500 каса иҷа успеть накардаистан. Нависе, албатта шуморо обратный звонок мекунад. Як курсеш чанд сумай? Мӯи сарчаспонӣ боша, ай 70 000 то 140 000. Ай ягон устои соз боша, нависем, ман кор дорам, бародаро. 15-ами, ин 15-ами декабр рейс дорем, ҳаҷи умра, Москва, хонаи худо, 1200 доллар ва 1400 доллар, ба хӯрок ва бехӯрок, Замзам умра. Пилорам есть, никого не хочет. Пилорам тяжелый работа, я знаю, что такое пилорам. Мировой мужик. Пилорам знаю, тяжелый работа, за это на всех, не все пойдут там работать. Я знаю пилорам, что такое. Алейкум салом ва раҳмати худо, бародари азиз. Хеле суҳбати хуб кардем. Вақти пешин шуда, намози пешина мехонем, баъд бо эфир медурем. Намози пешина мехонем, эфир медурем. Мутаассифона, ман ҳамҷа хостам 500 лайк шава, як каса 5000 партом, нея. Анаки 5000 неу, 10 000 мепартом. Баъди намози пешин, вақте эфир кардам, будурое. Ҳами чӣ кор мекунем? Ду бор лайка мезани, лайки бисёр шуд, бародаро, ман чӣ кор мекунам? Ҳаракат мекунам, ки ҳами ин ҳамиҷа, мисол мегӯем, 500 ё 1000 лайк шид, ҳамиҷа шумо мегӯем салом, ҳама салом менависем, ҳами даста шумо мепурсем, даста мегӯм, дар нуми кадме ғалтид, мегӯм, мисол мегӯем, Абдулло ё Шамсулло, чикор кун, ҳамиҷа номри карта, номри картата мепартои, сразу ман 10 000 мепартом. Ба хотири чӣ 10 000? Иҷа ягон бо ҳаромхӯрӣ нест. Ба ту лайк мемонӣ, видеоҳои ман одам бисёр мебинам, ман фоида мекунам, аюса ай фоидам як қисмаш бо ба шуморо сум медиҳем. Ин ҳамин қадар гапай. Ака, номи шампун барои ман кардани резондан мӯра номша бигӣ. Тричап меганаш, тричап дар ҳамун корхонаҳои морам ҳаста, бародар. Бачаҳои комментарий, ягон кор пешниҳод кунен, агар боша, пулш ҳаррӯза боша. Алло нигаҳбон, бародаро, Худо ҳамаи мо розӣ боша. Мо намози пешӣ нахонем, баъд суҳбат мекунем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Саломи кадмета алайк нагуфта бошам, алайк салом, саволи кадмета ҷавоб нагуфта бошам, ба хотири Худо бубахшед, успеть накарда истодам. Худо нигаҳдор. Баъди дафъара ман медурам ба Атарак, суҳбат мекунем, бародаро, баъди намоз. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.